аз номи раисати кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе ҳамаи шуморо ба ифтихори ин санаи муборак, яъне 30-солагии таъсисёбии ҳизби халқии демократии тоҷикистон самимона табрику муборакбод мегӯям ва ҳамаи мову шумо дар иҷрои рисолати бузурге ки дорем хизмати софдилонаву содиқона ба кишвари азизамон тоҷикистони соҳибистиқлол ва қалби поку муқаддаси он шаҳри душанбе барои кор ва муваффақият таманно мекунам. воқеан таърихи давлатдории навин тоҷикон таҳти роҳбарии муҳтарам эмомалӣ раҳмон гувоҳ аст ки 30 сол муқаддам ҳизби халқии демократии тоҷикистон бо мақсади муттаҳид намудани қишрҳои мухталифи ҷомеа ва бо ҳам овардани онҳо зери як мафкураи созанда созмон ёфт, ки баъдан вобаста ба таҳаввулот сиёсии кишвар унвони ҳизби халқии демократии тоҷикистонро ба худ касб кард. таври раиси муаззами ҳизби халқии демократии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми табрикотии худ ба муносибати 26-солагии ҳизб таъкид карда буданд. ҳизби халқии демократии тоҷикистон ҳамчун зодаи даврони истиқлоли кишвар бо мақсади ифодаи азму иродаи мардуми шарифи тоҷикистон таъсис ёфта, маҳз бо рисолати мардумсолорӣ, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ, ваҳдати миллӣ, созандагию бунёдкорӣ ва тарғиби гӯяҳои бузурги ватандӯстию худшиносӣ дар ҷомеа мавқеи сазовори худро пайдо намуд.